إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ای مؤمنان روی به سوی احد کنید، ای مؤمنان روی به سوی احد کنید، امروز فکر توشه خوابی لحد کنید. فردا مگو، فردا مگو پیک اجل میرسد، حساب این دم غنیمت است فدای صمد کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از خداوند بسیار مهربان و بینهایت بینهایت بخشنده دعاگو هستم که خداوند گناه های همه ما و شما را مغفرت کند. الله را دعاگو هستم که به توفیقان را توفیق، به انصافان را انصاف، ظالمان را عدل و الله مهربان به رحمها را رحم، به شرمها را حیا الله مهربان نصیبشان گردان. خداوندا گذشتگان همه ما را رحمت و مغفرت کن. خانه های قبرشانه خانه های امن و آرام و آسایشته بگردان. الله مهربان دم آخری همه ما را دم راحت بگردان. پیامبر نازنین گفتند من قال آخر کلامی لا اله الا الله دخل الجنه. هر کسی که در آخران لحظه حیاتش لا اله الا الله گوید جنت می رود. خداوند و دم آخری ما را با این کلمه زیبا بر زبانهامان گفتن الله مهربان نصیب بگردان. مسافرهای ما را خداوند کاراشون را برار بته، برکت بته، کشایش بته، از همه آفت و بلاها و تهمتها و فتنه ها خداوند نگهبانشون و با دستاشون پور و مقصودهاشون حاصل و صحت و سلامت به خاندانشون رسان. ملک ما را الله مهربان همیشه تینج و آرام و الله مهربان جمیع آن بندگانی که همیشه خیرخواه این دولتن، این ملتن، این سرزمینن، برای آبادی این ملک و این ملت سعی میکنن، تلاش میکنن، خداوند جمیعشان را عمر دراز، ایمان کامل و بازم اخلاص و محبتشون به دینت زیاد بگردان. برادران عزیز و گرامی، من الحال یک حدیثی از پیغمبر نازنینمان را میخوانم و معنا میکنم. گوییم درس امروزمان معنای یک حدیث پیغمبر. این حدیث برادران عزیز خیلی حدیث مهم، بسیار لازم و بسیار سریوقتی و داغ روز و خداوند اهمیت ما را در این حدیثی که الحال میشنویم بیشتر و زیادتر گرداند و بعد شنیدن خداوند دعاگو هستم که توفیقش نصیب ما گرداند. این حدیث برادران عزیز راویش جناب نزلته ابن عبید اسلمی هست، راوی حدیث، و حدیث جناب امام ترمذی اسنادش را حسن و صحیح میگوید. میگوید که پیامبرمان فرمود لا تزول قدم عبد حتی یسأل عن عموری فيما افنا و عن علمی فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. اول چیزی که الله مهربان گفت لا تزول قدم عبدین حتی یسأل، یعنی روز قیامت الله مهربان از همه ما بندگانش 4 سوال حتما میکند. حالی کسانی که در مکتبه ها وقتی که شما هر کدامی ما و شما وقتی مکتب میخواندیم بلیت میدادن برای امتحان که از بین همین سوال ها Кадом суолеш ки барои шумо меояд гуфта тайёритона бубинед. Ман ёд дорам аз мактабхонаҳои худум тамоми билет дар онҷа зиёда мумкин аст 100 билет буд. Ҳамаи онро тайёр мекардем, лекин намедонистем ки кадом аз байни ин як ё ду саволш бар мо меомад. Кадомшай намедонистем. Инҷа аён аст, бародарони азиз. Инҷа Аллоҳи меҳрубон мора ошкору возеҳ мегӯяд ки ҳамин 4 суола ман аз ту мепурсум. Модоме ки 4 суола аз мо пурсад, ошкор бошад, возеҳ бошад, ина бародарони азиз бо ҷиддитар дунболаш бошем, бо аҳамият бошем. Чӣ қадар дар ин суолҳо мо шумо ҷигарҳо об кунем, тайёриша хеле мустаҳкам бинем, то ки дар он майдон мо ина ҷавобша гуфта тавонем. Якум, ан умуриҳи фима афно. Якум суоле ки дорум ҳамин аст: умреро ки ман барои ту бахшидам, ҳамин умра ту дар кадом роҳ сипарӣ кардӣ? Бигзор бародари азиз мо 60 сол, 70 сол, 50 сол, чанде ки Аллоҳ муқаддар карда бошад. Ман умр дидам. Вақте яку майдонда ки ростум кард, якум суолшам ин будай: умрта дар кадом роҳ фано кардӣ? Чӣ гуна ҳамин умра сипарӣ кардӣ? Ин умри ту дар куҷо гузашт? Аллоҳ раҳмат кунад Муҳаммад соҳиб Эронира, мегӯ умр он ки сарф гардад дар ҳузури зикри ӯ, ҳайфи умре дар пайи ин нафси кофар бигзарад. Мегӯ умр ҳамон умре ки дар баробари оне ки ман бо корубори зиндагӣ машғулум, дунболи луқмаи ҳалолум, лекин бин даст ба корам ки бошум, дил ба ёр ҳастум. Умр он ки сарф гардад дар ҳузури зикри ӯ, ҳайфи умре дар пайи нафси кофар бигзарад. Лекин он умре ки ҳамеша дунболи нафс давид, фақат хоҳишоти нафса баровард, ҳамеша барои ризогии нафсаш кор кард, ҳазор ҳайф бар ин умр гуфтам. Аз ин лиҳоз ҳушдор додани Аллоҳи меҳрубон ҳамин аст ки вақте ман пурсидам умра дар куҷо сипарӣ кардӣ, агар ин умр бародаро дар роҳи нек, дар роҳи хуб, дар роҳи пок, дар роҳи розигии Аллоҳ, дар роҳи итоату ибодати Аллоҳ агар гузашта бошад, ман бо забони фасеҳ Аллоҳи меҳрубона якояк маълумот метум ки ин умри ман мақсад чӣ гуна сипарӣ шуд. Зин лиҳоз Аллоҳ раҳмат кунад ҷаноби Суфи Аллаёра, мегуфт умр агар нагзарад ба ҳақҷӯӣ, шарм нокарда умр ҳамгӯӣ. Умр агар нагзарад дар раи Мавло, умри ҳар гову хар аз ӯ боло. Азизои Худо, сахт монам ки бигӯянд ҳамин доруҳое ки бародарои азиз барои манфиати мо бисёр талханд, лекин манфиаташ чие ки дарда дур мекунад. Суханҳо агар суханҳои сахтам бошад, вале ба манфиати мо. Тоҷики мо мегуфт ки дӯст мега шакарвор, душман мега таварвор. Бибинед, яъне дӯст мега таварвор, душман мега шакарвор. Яъне дӯст доим таварвор мегӯяд, сахт мегӯяд, вале ба фоида аст. Халас якум суол бародарон моро аз умрмон мепурсад: умртон дар куҷо сарф шид? Пас бародарони азиз, ин умра агар беҳудаву ин умра агар олудаи ба ҳар як маъсият карда бошем, дигар аз хиҷолату аз мисол шарма мо гарданмона бардошта наметавонем. Саволе ки агар ӯ ҷавоб ки надошта бошад, шумо медонед ки оқибаташ ба чӣ анҷом меёбад. Дуюм чизеро ки Аллоҳ аз мо суол мекардааст: ан илмиҳи фима фаъала фи. Бародарони азиз, илмам илм бисёр як неъмати бузург аст. Худованд ҳамаро илм наметаҳад. Бубинед, ҳамаро илм наметаҳад, ҳамаро олим намекунад, ҳама соҳиби илм намешавад. Лекин вақте Аллоҳ агар илма доду, неъмати илма барои ту дод, лекин аз ҳамин неъмати илмаш чӣ ки умр неъматай, вақт яъне ҳамун рӯзгузарониёт неъматай, аз ҳамун умрат мепурса, аз илмам ки неъматай мепурсад. Мақсади илмеро ки ман бар ту додум, Ту бо ин илм чӣ кардӣ? Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ худо раҳмат кунад мегуфт тарсам аз шарми ту дар рӯзи шумор, пурсадад он обрӯю эътибор. Илми ҳақ аз ҳазрати мо бурдаӣ, пас чаро бар дигарон наспурдаӣ? Ман аз як чиз бисёр ҳаё мекунам, бисёр метарсам. Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ мегӯяд аз чӣ чиз? Агар худо гӯяд ман тура соҳиби илм кардам, тура дар ҳамаи ҷо ҳамчун олим, домулло, мавлавӣ ва дигар унвонҳо қатъи тура файрод мекарданд, оё ин илма ту гирифтӣ? Оё бо ин илм чӣ кардӣ? Яъне аз илми ту кӣ манфиат бурда тавонист? Ягон ҳосили ҳамин илми ту дод ё надод? Ё фақат бо илмат найранг кардӣ, ҳила кардӣ, ё бо илмат барои ободии дунёт охиратат ҳам парвош накардӣ, аҳамият ҳам надодӣ? Дуюм чизеро ки аз мо мепурсад ин илмай. Худои меҳрубон гуфт ки я айюҳа аллазина аману лима тақулуна ма ла тафъалун кабура мақтан инда Аллоҳи ан тақулу ма ла тафъалун. Худо мегӯяд эй касоне ки имон овардед, чаро он чизеро ки медонед, он чизеро ки мегӯед, вале худтон намекунед? Шумо донед ки замоне медонену вале амал надорен, азоби шумо, шиканҷаи шумо дар рӯзи қиёмат назар ба ин нафарҳое ки беилманд вазнинтар аст, сангинтар аст. Дуюм неъмате ки аз мо мепурсад аз илмай. Бо ин илм чӣ кардӣ? Мақсад чӣ манфиат овардӣ? Оё аз илмат касе бархурдор шид? Барои ҳамин се нафареро ки садақаи ҷория, якташ ҳамо олим аст ки ав илмин юнтафау би, кадом олимеро ки мардум илмша гирифтану аз ӯ яъне як баҳравар шидан, ӯ олим дар қабрам ки бошад савобаш ба рӯҳаш рафтеса. Барои дар инҷа аз илми ӯ бархурдор шидан, сабаби беҳбудии роҳи ростшон ҳамо олим кишидагӣ аст. Худованд гӯри ӯро доим аз рӯшаниву аз аҷр, аз савоб пур нигаҳ медорад. Сеюм ан молиҳи мин айна иктасаба ва фима анфақа. Сеюм аз молдорҳо, пулдорҳо. Аз пулдорҳо ду савол мешидааст. Ин аз умр, аз умр як савол, аз умр мепурсад. Аз олимам як савол, аз илмаш мепурсад. Аз молдор ду савол: аз куҷо мол ёфтӣ, дар куҷо мола сарф кардӣ? Ҳар як молдориро андеша кунад: маншаи даромадат аз куҷое, маъхази даромадат аз куҷое, сарчашмаи даромадат аз куҷое, ва ине ки ба даст меёрӣ ва ин молата дар куҷо сарф мекунӣ? Ду савол: ҳам сарчашмаи молта бугӯ, ҳам хароҷотта гап зан, пуло дар куҷо сарф шид. Хуш ба ҳоли он касоне ки бигӯяд Аллоҳи меҳрубон, охир даромади ман софай, даромади ман возеҳай, даромади ман ошкорай, даромади ман чизе пӯшидае нест, ман надорам ягон даромади ҳаром, ман надорам ягон луқмаи шаку шубҳадор, ман меҳнат кардам, ман заҳмат кашидам, ай роҳи дурусту аз роҳи ҳақ маблағ ба даст овардам ва ира бо дар роҳе ки ризогии ту буд, дар роҳе ки мақсад унҷа дар хушнудии ту буд, дар он роҳе ки мақсад ҳамеша моро далолат карда будӣ ки дар ҳамон роҳ сарф кун, мо дар ҳамон ҷо сарф шудем. Хуш ба ҳоли он касоне ки ҳамин ҷавоба дода метавонанд. Аз ин лиҳоз бародарое ки худованд соҳиби маблағтон карда, вақте маблағҳои ҳалол дар дастон омад, дар сарф карданаш ҳеҷ бародарои азиз барои худтон тарса ҷой натиҳед. Ӯ тарсе ки дар дили шумо пайдо мешавад, як ҷониби шайтон аст. Метарсонатон ки шумо пула сарф накунед, зеро ки шайтон медонад ки дар хароҷоти пул чанд қадар аҷрай. Якум пул барқарор мешавад, дуюм савоби садақай, сеюм мағфирати гуноҳай. Ай ин се чиз шайтон мехоҳад ки тура маҳрум кунад. Яке ҳар касеро ки маншаи даромадаш ҳаром ва пули мисол меёфтагишам дар роҳи ҳаром, ё маншаи ёфтагит ҳалол, сарфат дар роҳи ҳаром, худои меҳрубон аку худаш мағфират кунад, ҳоли тура Аллоҳи меҳрубон медонад ки ҳоли ту чи аст. Чаҳорум чизеро ки Аллоҳ аз мо мепурсидааст Ин ан ҷисмиҳи фима абло, яъне ман барои ту даст додум, ман барои ту чашм додум, ман барои ту бозуи бо қувват додум, ман барои ту пойҳои устувор додум. Ку бо ин ҷисмат мақсад ту чиҳоро анҷом додӣ, ту чӣ кор кардӣ? Хуш ба ҳоли он касоне ки ин дастҳо бародаро, ин чашмҳо, ин забонҳо, ин даҳанҳо, ин гӯшҳо, ин пойҳо агар дар як кори нодурусте, дар як кори хатое агар рафтагӣ набошад. Зеро ин ҷисмҳо ҳам дар рӯзи қиёмат бародарои азиз худошон гап мезанад, худошон гап мезанад. Барои ҳамин чаҳор суоле ки аз мо мешавад, яке аз умрмон мепурсанд, яке бародаро аз илммон мепурсанд, молдора ду савол: аз куҷо ёфтӣ, дар куҷо сарф кардӣ. Чаҳорум аз ҷисмҳомон, бо ин дастҳо оё мо мақсад дар ягон коре ки унҷа ғазаби тай дароз кардем ё накардем? Ин пое ки ҷое ки рафтанаш иҷозат набуд, оё ин пойҳо рафтан ё нарафтан? Ин дидаҳо оё он чизеро ки иҷозат надода буди нигоҳ карданша, оё нигоҳ кардан ё на? Ин забон бояд он гуфти Шайх Саъдӣ, забон омадад аз баҳри шукру сипос, ба ғайбат нагардонадаш ҳақшинос. Оё ин забон мақсад чиҳо гуфт? Хилас ҷисме ки агар иншоаллоҳ бо ҳама ҳақиқату хубӣ агар обу тоб ёфта бошад, ҳеҷ хавфе надорад. Чаҳорум аз ҷисмҳомон мепурсад. Худои меҳрубон тавфиқмон тиҳад, ҳидоятмон кунад ки моҳо аз ин чор суоле ки возеҳ ва ошкор аст, ки ин чизи ҳақиқат аст, моро мепурсанд, тавфиқмон тиҳад. Худои меҳрубона дуо кунем ки омодагӣ бибинем, тайёрӣ бибинем. Замоне ки 1, 2, 3, 4 моро суол шудан гирад, моҳо ҳам дар байни мисол ҳамун мардум бо як гардани баланд ҷавоб гӯему дар дастакмон ҳамун роҳхатномаи дохил шудани ҷанната бутана, бага бира ҷаннат ки ту модоме ки дар дунё сай кардӣ, меҳнат кардӣ, заҳмат кашидӣ, ҳосил ша инҷа да бигир. Алҳамдулиллаҳи роббил оламин вассалоту вассалому ало расулиҳил карим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.